курьерҳои ширкати Delivery Club 1.5 моҳ боз маош нагирифтанд. 80% кормандони ин ширкат муҳоҷирони кишварҳои Осиёи марказӣ ҳастанд. Саид, раҳбари иттифоқи касабари курьерҳои ширкати Delivery Club мегӯяд, барои аксари муҳоҷирон чунин таъхир дар пардохти маош фалокатовар аст. ин ҷаримаҳо беасос мисле ки аз ҳаво меоянду ҷамъ мешаванд. ҳамчунин масъулини ширкат таҳдид мекунанд ки агар мо барои худ кор ё фармоиш пайдо накунем, мо бояд ба кор набароем ва дар хона бимонем. ҳамчунин таҳдид мекунанд ки дастаҷамъона ҳама аз кор озод хоҳад шуд. кормандони ширкат шикоят мекунанд ки шароити кори онҳо бадтар шудааст. агар қаблан онҳо танҳо ба масофаи 3 километр ба назди мизоҷон фиристода мешуданд, акнун ин масофа 1 баробар зиёд шуда онҳоро ба роҳҳои дуртар мефиристанд. онҳо мегӯянд маош мешавад, аммо 15 рӯз гузашт. ман хеле интизор шудам, дигар нашуд ва дар ин ҷо ҷамъ омадем. ҳар рӯз ба ҳисоби миёна 600-800 рубл барои хӯроку роҳкиро ва дигар хароҷотҳо сарф мекунем. дар назди бинои ширкати Delivery Club дар баробари муҳоҷирон ҳамчунин сиёсатмадорони мухолиф ҷамъ шуданд. ҳамоҳангсози ҳаракати Лева фронт Сергей Удальцов ҳам барои ҳамраҳӣ ба кормандони кӯмакрасони ширкат дар шароити коронавирус бояд барои ин кормандон баръакс шароити хуб фароҳам биёранд ва онҳоро дастгирӣ кунанд. онҳо кори муҳими иҷтимоиро анҷом медиҳанд, вале ҳоло мебинем ки дар ин шароит ба онҳо сари вақт маош дода намешавад ва ҳуқуқи кории онҳоро нақс мекунанд. собиқ вакили думаи давлатӣ Олег Шейн бар ин бовар аст ки решаи ҳама мушкилот ба низоми қабули курьерҳо вобаста аст. ҳолате ки имрӯз курьерҳо ба он рӯбарӯ шуданд, решаи заъфи тамоми Русия аст. вақте шартномаи меҳнатӣ баста намешавад, ба корманд маош пардохт намешавад, ӯ метавонад 8 соат аз корфармо вобаста бошаду дар ниҳоят раҳбар вонамуд кунад ки ӯро бори аввал мебинад. масъулини ширкати Delivery Club мегӯянд, ӯҳдадории худро пурра иҷро мекунанд ва ба гуфтаи ширкат дар пешомадани ин мушкил операторе айбдор аст ки бо онҳо шартнома дорад, вале ӯҳдадориҳои худро вайрон карда ба 300 корманди дастраскунанда маош напардохтааст. якум бори дуввум аст ки ин ширкат ба курьерҳо бидуни миёнарав бевосита маош медиҳад. мо бар ин фикрем ки ҳама кор ҳаққи заҳмат дорад. мо албатта кор ба операторро қатъ кардем. ин нақзи бандҳои шартномаи мо аст. дар ҳоли ҳозир мо бо ягон курьер кор намекунем. дар ҳоли ҳозир ҳаққимузди аксар курьер ё кормандони дастраскунандаи маводи ғизоӣ пардохт шуда, аммо на ҳамаи ин кормандон пули худро гирифтанд. ҳоло ин кормандон талош доранд барои беҳтар кардани шароити кории худ мубориза баранд.